ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Топови ҷангори вазни нимёна UFC Иен Гери оиди муҳорибааш зидди чемпиони пешинаи вазнашон Билол Муҳаммад фикрҳои худро баён кард. Билол Муҳаммад вақте ки камарбанди худро дар Канада дар ҷанг зидди Ҷек Делла Маддалена ҳимоя кард, ӯ фикр кард ки бо мушзан дар стойка кор карда ӯро дар мушзанӣ мегузарад. Лекин Билол Муҳаммад беақл буд ва иштибоҳ кард. Умедворам ки ин дафъа низ ӯ ҳамон гуна фикр мекунад ва бо ман низ дар стойка меҷангад. Ин рафтори ӯ вазифаи маро осонтар мекунад. Шумо чунин суръатеро мебинед ки пеш дидагӣ набудед. Билол Муҳаммад, чемпиони пешинаи вазни нимёна, дар назари шумо ба монанди ҷангори нав менамояд. Шумо дидед ки чӣ гуна ман Нил Мегниро шикаст додум, чӣ гуна Шавқат Раҳмоновро дар бозиаш гузаштум, Карлос Пратесро шикаст додум. ва акнун шоҳиди беҳтарин версияи ман мешавед. онҳое ки ин муҳорибаро дар Қатар тамошо мекунанд ба пуррагӣ қаноатманд мешаванд, гуфтааст Гери. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи рейтингӣ байни Иен Гери ва Билол Муҳаммад рӯзи 22 ноябр дар турнир UFC Fight Night дар Қатар баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. чемпиони пешинаи UFC дар вазни 63 кг Пётр Ян барои реванш зидди чемпиони ҳозира Мераб Двалишвили омода аст. ман ин имкониятро интизор будум ва барои ҷанг моҳи декабр омодаем. Мераб ин муҳорибаро мехоҳад ва агар ки ҳамаи чиз бо нақшаҳои UFC рост оянд, пас ин кор воқеӣ аст. ман боварӣ дорам ки ин муҳорибаи беҳтарин мешавад. мо таърих дорем. дар якум муҳориба ман дар формаи хуб қарор надоштум ва баромади 50% нишон додум. ин дафъа бошад ман дигар гуна мебарам. ин муҳорибаи дурахшон ва шавқовар мешавад. агар ки шумо ба статистика назар кунед, пас мебинед ки дар якум муҳориба ман дасти рости худро 3 ё 4 маротиба истифода бурда будум. ман бо дасти рости худ зарба зада наметавонистум ва аз гӯштини ӯ худро ҳимоя карда наметавонистум. агар ки ин муҳорибаро бо дигар муҳорибаҳои ман муқоиса кунед, пас мебинед ки маҳз бо дасти рост ман бисёртар кор мекунам. барои ҳамин ман шанс дорам ки дар реванш ғалаба ба даст биёрам, гуфтааст Ян. ва дӯстон, худи Мераб Двалишвили баъди ғалабааш дар ҷанг зидди Кори Сенхаген эълон карда гуфт ки моҳи декабр зидди Пётр Ян ҷангидан мехоҳад ва чӣ гуна ки мебинем Пётр Ян низ омода аст. акнун интизор мешавем ва мебинем ки UFC чӣ қарор мебароранд. чемпиони вазни ним вазнини UFC Алекс Перейра оиди осеби Магомед Анкалаев пеш аз муҳориба фикрҳояшро баён кард. ман аниқи корро намедонам, лекин агар қабурғаҳои ӯ осеб доштанд, пас зарбаҳои оринҷи дастони ман осеби ӯро вазнинтар карданд. дар ҳама ҳолат ту набояд ки баҳона кобӣ. баъди якум муҳориба ман ҳазор баҳона доштум ки онҳоро номбар карда метавонистум, лекин ман интизор шудам ва оиди онҳо ҳамон вақт гап задум ки реванши моро таъин карданд. а онҳо бошанд аллакай баҳона кофта истодаанд. шояд ҳамин гуна онҳо ғалабаи маро беқадр кардан мехоҳанд, гуфтааст Перейра. ва дӯстон, ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш навор баромад ва ҳамчунин Дэниел Кармия таздиқ кард ки Магомед Анкалаев ба муҳориба бо осеб баромада буд. лекин дӯстон, дар ин ҷо бо суханҳои Перейра розӣ шуда мешавад. ҳозир ҳамаи чиз ба монанди баҳона ба назар мерасад. Магомед ва дастааш бояд ки пеш аз муҳориба ин фикрро мекарданд ва бо чунин осеб ба муҳориба намебаромаданд. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонобуду сарбаланд бошед.